салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро интизор будед. инак дӯстони азиз, ман хостам дар бораи материалҳо имрӯз барои шумо видео пешниҳод кунам ва нарху навоша гап занам. ин материалҳо ҳамашон дастафка доранд. анами рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, ба ҳамин рақамҳо нависед. албатта ки ман ҷавоб метиҳам. дастафкашон дӯстони азиз ба Русия ҳастай, тариқи почта, вале аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава мераса. касое ки мехоҳанд марҳамат нависед, ҳамин кадомеш ки маъқулай ман ба шумо вай мекунам, равон мекунам. дӯстони азиз, иҷада бисёр гулои нави хушрӯви ламираж беҳад фасонан ҳамаш. ино аз нархошон аз 100 сомон то 220 сомонаяй. баъд шумо занг занед, нависед, ман баъд гап мезанам кадомаш чанд пулай. ина марҳамат бинед. ҳамин ламиражо сангчошон ҳамаш тоза. баъд ана ин намуд дидед дӯстони азиз, нархошон барои чи хе фарқ мекунад ки ҳозир вай доранд чанд намудош дизайнерскай сангчошон, баъд поповзадагиян, поповзадагӣ хеле зиёд, анамуно қиматтаракан. дигарош бо ами 100, 130, 140, 160 ҳам хелай нархош. ана бинед. ана ин поповш камай, сирха бисёрай. оз дигар рангошам ҳастай, ман нишон метиҳам. дизайнерскиёш ҳастай бо. ана бинед. поёнаш ҳамаш лавдоманӣ. ана ин намуд зарду, сурх, баъд розви. бисёрам хушрӯ меброя куртаи. поёнша бинед хеле лавдоманӣ омадагия шерӯзак. ана кабуд, сурх. бисёр духтарако аз амиёзи курта кардагиян мебинӣ, беҳад хушрӯ метова. баъд дӯстони азиз, ана ин намудоша бинед дизайнерски. гулчоошон, гулошон бинед 3D-яй. ҳамчун гули зинда метова. ламиражои 3D. ина марҳамат тамошо кунед. хеле сифати хуб доранд. гулошонам ҳамаш новинка. ина инош дизайнерски. танҳо анамин дар ҷойҳои гулош вай дора. сангча дора. як чиз дигар ки дӯстони азиз, ами бозорда шумо мисол ино сангчаҳои арзоншам ҳастай. 10 сум 15 сум фарқ мекунад нархи материал, вале сангчаҳошон мисол тоза нестай, санги 3D нестай. ин тарафам бинед чӣ хел бисёранд. ҳама намудош аст. встреча комбахто ҳастай дӯстони азиз. нархошон 3 метраш 85 сомонӣ. баъд ана иҷада ҳастай ва ё хамелеон. бисёрам хушрӯ хамелеоно. чанд намуд гул дора. хамелеоно дӯстони азиз нархошон 180, 185 ами хелай. ана бинед. либосша мада назар дорам 3 метрша. нархи 3 метрш. ана и гулшам хушрӯ. ман савоб истифода мемонам дӯстони азиз. рангои материалҳои 3 метрш 85 сомонара марҳамат тамошо кунед, бинед. каседа ки дар кор боша ба ман нависед. иҷада ёш боша встреча комбахто анам хеле ёяй. инҷа дӯстони азиз, ман хостам барои шумо паплинои туркии ҷакардара нишон диҳам. бисёр гулои хушрӯ доранд. ана бинед. оз якта ба якта кушода пурра нишон метиҳам. ина марҳамат чӣ хел гуло ҳаст. ай паплинои туркӣ. ино ҳамаш некем 3 метраянд. баъзан 4 метра мепурсанд подписчикони мо, вале анамино ҳамаш 3 метра тоғри кардагиай сангчадоро. ана бинед чӣ хел зинда метова. гулош зинда метова. бисёр хушрӯ.
паплини ҷакарда 160 сомонӣ, 170 сомонӣ, 100 бо чанд сома дора, 150 сомона бодора. марҳамат. касое ки дар кори дӯстони азиз, паплинои арзон шумо нависед. ман шумо дар паплинои 60 сомонаям пешниҳод мекунам, 55 сомонаям пешниҳод мекунам, 3 метрш мисол. анами ватсапда нависед кадом намуде ки ба шумо маъқула, арзон ё ин ки туркӣ боша, қиматтар боша, нависед. ман албатта ки дарёфт карда пешниҳод мекунам. яъне зардай бисёр зарди баланди хушрӯвай, вале дар анамин камера хушрӯ омадагӣ нест. рангаш аҷоиб фасонаи ҳамира. ана и боша хушрӯ бинед, дизайнерский 170 сомона. ино рангошон намерава, анами туркиёра, паплинои ҷакардара рангошон намерава, кушод намешаванд, мисол пат намезананд. сифати хуби хуб ҳамин намуд паплинай. баъд бо ҳаст доинго. дар бораи доинго ман шумода фаҳмонда будам чӣ хелиянд. иҷа дӯстони азиз, ана марҳамат тамошо кунед. ин намуд паплиное ки арзонтаракан. мисол 3 метр 60 сомонай шумо харидорӣ мекунед, 65 сомонай, 55 сомонай, ҳар хеле чӣ хеле ки гуфтам. шумо дар ватсап нависед, дар бораи анамин паплино бо гап мезанем. касое ки харидорӣ кардан барои фурӯш мехоҳанд, барои вайҳо оптум, яъне бо арзонтар мешава. кадом паплин, кадом ламираже ки ҳаст, бо арзон мешаванд. вақте ки шумо тавассути почта мехаред, ҳар қадаре ки килош бисёр боша, ҳам қадар бо скидка мешава, аз тарафи почта арзон мешава. ман тақрибан гап занам ки агар шумо 10 кило бор гиред аз почта, тавассути почта равон кардан хоҳед 10 кило бора, 380 сомонӣ мешава. аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафтан мераса. марҳамат. ана паплинои ҳар хела, ҳам доинг астай, ҳам вай астай, паплинои слим астай, паплинои арзони мисол 3 метрш 40 сомаву 45 сомона ҳастай. ҳар намуде ки шумо мехоҳед, мисол ман пайдо мекунам, пешниҳод мекунам. баъд ки дар кор боша, метавонед харидорӣ намоед. ин буд дӯстони азиз камакак дар бораи материалҳо, дар бораи видеои имрӯзаи мо. дар видеои оянда ман мехоҳам дар бораи коляска нишон диҳам. марҳамат, интизор